Пайғамбари Худо фармуданд: ман бар шумо, эй мардҳои уммат, ҳақҳоеро ки занҳо болои шумо доранд хабар медиҳам. Занҳо болои шумо 5 ҳақ доранд. Яъне ҳар як мард вазифадор аст ки ин 5 ҳақро иҷро кунад. Ино чия ҳастанд? Пайғамбар гуфтанд: ан туҳсину илайҳинна фи кисватиҳинна. Якум ҳаққе ки болои шумост ин аст ки вақте ки барои худ либос мехарӣ, бояд барои ҳамсари худ либос харӣ. Вақте бадани худта зебо мекунӣ аз либос, бояд ки бадани зани ту ҳам аз либос зебо бошад. Яъне якум ҳуқуқи мард ҳамин аст ки бадани занро бояд аз либосаш таъмин кунад. Ва дуввум, ва таъомиҳинна. Дуввум, бояд ки занҳо аз таом бархурдор бошанд. Яъне вақте ки агар шикамби мард вақте ки аз таом сер бошад ё мард дар ҷои таом мехӯрад, бояд ки фикри аёли худам дошта бошад, бояд ки хонадони ӯ ҳам аз таом таъмин бошад. Дуввум ҳаққе ки болои мардҳост ин аст ки бояд ки занҳо аз таомам бархурдор бошанд, либосҳошон пӯшида бошад, шикамҳои занҳо бояд ки аз таом сер бошанд. Севум, вазифае ки бар зиммаи мардҳост, вала тадриб алваҷҳ. Пайғамбар гуфтанд: вақте ки шумо занҳоро одоб медиҳед, бояд ки дар чеҳраи занҳо шумо назанед. Чеҳраи занҳоро бояд ки шумо сиёҳу кабуд накунед. Чигунае ки ҷумъаи пешин барои шумо хабар додам ки пайғамбар дар ҳадисҳои саҳиҳ гуфтанд ки яке задан дар ҷои мулоимии зан бошад ва олатҳое ки занро зада мешавад, ин бояд ки мисвокчӯб бошад ё ин ки дастмол бошад. Ба дастмолаш ҳамин латтаҳое ки мо шумо дастҳои худам баъди таом покиза мекунем, тоза мекунем. Гуфтанд занҳо бояд ки ба ҳаминҳо зада шавад. Вадрибҳунна зарбан ғайра мубарриҳ. Яъне чунон занед ки занҳоро чунон одоб диҳед ки на чандон сахте бошад. Ин лафзи пайғамбари Худо ҳаст. Ана савум гуфтам пайғамбар: шумо мардҳо ҳуқуқ надоред ки дар чеҳраи занҳо занед. Ва чаҳорум, вала туқаббиҳ. Шумо ҳақ надоред ки занҳоро дашномҳои қабеҳ диҳед. Яъне занҳоро чигунае ки имрӯз мардҳо хеле дашномҳои қабеҳе медиҳанд ки на падари ӯ мемонад, на модари ӯ мемонад, на авлоди ӯ мемонад. Албатта ҳолати ғазаб аст. Гоҳо мешавад ки яъне мардҳо ғазабнок мешаванд аз ҳисоби рафторҳои нодурусти занҳо, лекин ба ҳар ҳол ин вазифаи мард аст ва амри пайғамбар аст ки бояд ки мард худдорӣ кунад, мард бояд худашро идора кунад. Яъне дашном додани модари ӯ, падари ӯ ё авлоди ӯ бар мард ҳеҷ натиҷае намеорад, ҳеҷ фоидаам надорад, балки дар ин дашном дашномдиҳанда гунаҳгор мешавад. Ин чаҳорум ҳуқуқе ки занҳо болои мардҳо доранд ин аст. Панҷум, пайғамбар гуфтанд: вала таҳҷур илла фи лбайт. Яъне вақте ки агар занҳои шумо бо шумо малол шуданд, занҳои шумо бо шумо қаҳрӣ шуданд, ҳолон ки ин занҳо ҳақ надоранд ки бо мардҳо малол истанд ё бо мардҳо қаҳрӣ истанд, зеро ки ҳар сония ва ҳар соате ки занҳо бо мардҳо қаҳрӣ мешаванд, дар лаънати Худо гирифтор мешаванд, дар лаънати малоика гирифтор мешаванд. ва онҳо бо ҳама дард, бо ҳама бало ин занҳо баъдан мубтало мешаванд. Яъне ҳар вақтҳое ки занҳо агар мабодое бо як ҷанҷоле аз занҳо, аз мардҳо малол шуданд ё қаҳрӣ истоданд, дар ҳол хуш ба ҳоли ҳамон зане ки бахшиш талаб мекунад ва ҳаёти худа боз мисли аввала ширин мегардонад. Расули акрам гуфт вақте ки агар мабодое дар байни шумо агар қаҳригӣ пайдо шуд ё ин ки шумо хоҳед ки занҳоро як одобе диҳед, як таълиме диҳед, шумо ҷойгаҳи хобро аз паҳлӯи зан ҷудо кунед. Илла фил байт, лекин дар ҳамон хонае ки зан хоб аст, дар ҳамон хона ҷойгаҳи хобро ҷудо кун. Ту дигар хонаву ё ки аз ҳавлӣ берун нашаву зана дар хона танҳо бигзор, балки ҳамон хонае ки шумо хоб будед барои одоб додани занҳо, яъне барои он ки занҳо бифаҳманд ки мард аз ӯ малол аст, барои оне ки ин амали ман, яъне зан бояд ки ина дар хаёлаш гузаронад вақте ки мард ҷойгаҳи хоба аз ӯ ҷудо мекунад, яъне гузаронад ки ман яъне кори ношоистае кардам ки малоли шавҳари ман шуд ва ӯ аз паҳлӯи ман ҷудо шуд. Бояд ки дар ҳамон хонае ки зан хоб аст, дар ҳамон хона пайғамбар гуфтанд бояд ки мард ҷойгаҳи хобашро ҷудо кунад. Ин аст ҳақҳое ки панҷ ҳақе ки занҳо болои мардҳо доранд. Албатта чӣ гунае ки мардҳо болои занҳо ҳуқуқҳо доранд ва хеле мартаботи баланд доранд, нигоҳ мекунем ки занҳо ҳам болои мардҳо боз ҳуқуқҳо доштанд. Ва ҳатто агар мо ва шумо назар кунем дигар фазилатҳои занҳо ин буд ки чӣ гунае ки мардҳо дар ҷиҳод бо пайғамбари Худо иштирок доштанд, занҳо ҳам дар ҷиҳод иштирок доштанд. Яъне чӣ гунае мардҳо дар даст шамшер мегирифтанд барои дифои ислом, барои дифои Қуръон, барои пайғамбари Худоро муҳофизат кардан, занҳо ҳам дар даст шамшер доштанд ва дар паҳлӯи пайғамбари Худо бо ин яҳудиҳо меҷангиданд. Ҳатто ки гурӯҳи занҳое дар яке аз ҷангҳо барои иштирок кардан ҳозир шуданд. Пайғамбари Худо мегӯяд ҳатто бо ин занҳо хитоб кард, чаро шумо ба ин ҷиҳод омада иштирок кардед? Ин занҳо гуфтанд пайғамбари Худо, мо метавонем ки агар муҷоҳиде ки захмӣ мешавад вайро табобат кунем, метавонем ки аз маъракаи ҷанг марди захмиро оварда дар як ҷои беозору як ҷои ором оварда гузорем. Мо метавонем ки аз об ин муҷоҳидҳоро таъмин кунем. Мо метавонем барои муҷоҳидҳо хӯрок бипазем. Э пайғамбари Худо, барои мо рухсат деҳ. Пайғамбар ба ин занҳо рухсат доданд. Ҳатто ҳазрати Анас мегӯяд дар ҷанги Уҳуд ки мусалмонҳо дар ин ҷанг шикаст хӯрдагӣ ҳастанд, барои сухани пайғамбари Худоро ки муҷоҳидҳо шикастанд ва он ҷониберо ки пайғамбари Худо гуфт ҳимоя кунем ки аз ин тараф хавф аст, шояд аз ин ҷониб инҳо ҳуҷум кунанд, сухани пайғамбари Худоро вақте шикастанд, яҳудиҳо аз ҳамон ҷониб ба мусалмонҳо ҳуҷум карданд ва дар ҳамин ҷанги Уҳуд мусалмонҳо шикаст хӯрдагӣ ҳастанд ки 70 саҳобаи пайғамбар бо сардории ҳазрати Амир Ҳамза дар инҷа ба ҳалокат расидагӣ ҳастанд. Ҳазрати Анас мегӯяд ман бо чашми худ дидам ки дар ҳамин ҷанги Уҳуд ҳазрати Оиша духтари Абубакри Сиддиқ, зани пайғамбари Худо, бо ҳамроҳии Умми Сулайм дар миёни худ машкҳои оба мебастанд ва оварда дар дасти муҷоҳидҳо медоданд ва онҳо ба ҳалқи худ мерехтанд. Яъне ин гуна ёрдамҳо занҳои мусалмон дар давраҳои пайғамбари Худо мекарданд. Расули акрам мегӯяд ки ман дар ҷанги Уҳуд вақте ба тарафи рост нигоҳ мекардам ё ба тарафи чап нигоҳ мекардам, Умми Амораро медидам ки дар дасти худ шамшер дошт. Ин зан буд. Умми Саъд мегӯяд ман дар шонаи ҳамин Умми Аммора як захми чуқуреро дидам ва аз ӯ пурсидам ин захм аз куҷо пайдо шуд. Гуфт дар ҷанги Уҳуд вақте атрофи пайғамбари Худо холӣ монд ва ибни Қайма ки Худо ӯро хору залил кунад хост ҳуҷум ба пайғамбар кунад, ман бо ҳамроҳии ҳазрати Мусъаб ибни Умайр ҳуҷум болои ибни Қайма кардем ва аз бас ки вай ду зиреҳ дошт ва шамшери мо ба ӯ кора намекард ва як шамшере дар шонаи ман зад ва ин захми чуқур аз зарби шамшери ҳамон бадбахт аст. Ва Расули Акрам пайваста Умми Аммораро таъриф мекарданд. Боре мегӯяд дар давраҳои хилофати ҳазрати Умар як чодари калоне ки хеле қимати калон дошт ва як рӯймоли калон буд, вақте оварданд ва ба ҳазрати Умар гуфтанд инро барои келуни худ бибар, яъне ба ҳазрати зани ҳазрати Абдулло. Ҳазрати Умар гуфтанд ман як занеро медонам ки пайғамбари Худо доим вая таъриф мекард, тавсиф мекард, ин Умми Аммора ҳаст, ин рӯймол гу ҳаққи ӯ ҳаст. Яъне бурда ба ҳамин Умми Аммора рӯймолро таслим карданд. Яъне аз рӯи ин ҳикояҳо ҳам маълум мешавад ки занҳо ҳам дар давраҳои пайғамбари Худо дар ҷиҳодҳо иштирок мекарданд. Инам фазилати занҳои давраи пайғамбар ва ин баландмартабагии занҳои ҳозираи мо ва шумо мусалмонҳоро нишон медиҳад. Ҳатто Расули Акрам мегӯяд Аллоҳумма инни уҳарриҷу ҳаққа заифайн алятима валмаръа. Худои меҳрубон, ман гунаҳгор мешуморам, гуфт ман гунаҳгор мешуморам шахсонеро ки ҳаққи ду заифро поймол мекунанд, яке ҳаққи ятимро, дуввум ҳаққи занҳоро. Касе агар ҳаққи занҳоро ё ҳаққи ятимҳоро агар поймол кунад, пайғамбари Худо гуфтанд Аллоҳумма инни уҳарриҷу, ман гунаҳгор мешуморам ӯро. Ва дигар масъалае ки дар давраҳои ҷоҳилият яъне поймол кардани ҳуқуқи занҳо буд, ин талоқ буд. Талоқ дар давраҳои ҷоҳилият аҳамияташ ин буд ки вақте ки агар як кори оддитарине ки зан анҷом медод, яъне агар дар ӯ шавҳар норозӣ мешуд, ногуфтаи мард ки яъне лафзи талоқа истифода нокарда худи зан талоқ мешуд. Яъне дигар талоқ дар дасти мард набуд. Вақте ҳамин зан оддитарин ҷиноятеро ки агар анҷом медод ё оддитарин амале ки вай боиси талоқ додан набуд, вай худ талоқ мешуд. Лекин дар замонҳое ки пайғамбари Худо омад ва Худованд ин ҳукми талоқа ки дар дасти мард дод, бояд ки мардҳо яъне мисли давраи ҷоҳилият талоқро истифода накунанд. Яъне афсӯс ки имрӯз чӣ қадар саволҳои зиёд назди мо ҳаст ва чӣ қадар муроҷиатҳои зиёд аз тарафи ҷавонҳо ҳаст ки ҳамаи онҳо занҳои худро талоқ доданд ва имрӯз мехоҳанд ки боз фатвое ёбанд, боз мехоҳанд роҳе ёбанд ки бо ин занҳо зиндагӣ кунанд. Албатта талоқ ҳалол аст. Чӣ гуна пайғамбар мегӯяд абғазу лҳалол илаллоҳи атталоқ. Ҳалол талоқ ҳалол аст, лекин бадтарини ҳалолҳо дар назди Худо ба шумор меравад. Аз ҳамаи шумо ҷавонои азиз ва аз ҳамаи падарҳое ки дар хона соҳиби келин ҳастанд муроҷиат мекунам ва хабар медиҳам ки бояд ки ба талоқ додан ҳеҷ гоҳ роҳ надиҳанд. То ҳадди имкон, то тамоми маслиҳату тамоми шароитҳоро истифода бурда, баъдан боз ҳамурам ба дастури ягон домло, ягон олиме марҳамат баъдан талоқ кунад. Ва илло хеле ва хеле одам бояд ки дар масъалаи талоқ бояд бо сабр бошад, шитоб надошта бошад. Зеро бинед, дар ҳадисҳои саҳеҳ пайғамбар мегузарад, ки шайтон дар болои як баҳр курсии худа мегузоштааст. Ҳамин шайтоне ки имрӯз уммати ислома аз роҳи ҳақ берун кардагӣ ҳаст, мегӯяд болои баҳр курсии худа мегузоштааст ва фарзандҳои ӯ дар тамоми дунё парешон ҳастанд ва ҳар кадоми ӯ меомад аз хабар медодааст: эй сардор, имрӯз ман як марди мусалмонро васвос кардам ва ӯ ба зино мубтало шуд. Ин сардор чӣ мегуфтааст? Мегуфтааст: на он қадар кори бузургеро анҷом додӣ. Боз дигаре меомадааст: эй сардор, имрӯз ман як нафари мусалмонро нагузоштам, ки дар намози панҷвақта, дар намози ҷамоат иштирок кунад. Сардор мегуфтааст: на он қадар кори бузургеро анҷом додӣ. Дигаре меомадааст, мегуфтааст: эй сардор, ман як мардро чунон васвосе кардам, ки бори ҳам намоз намехонад. Сардор мегуфтааст: на он қадар кори бузургеро анҷом додӣ. Ин кор саҳл аст, ин кор осон аст. Дигараш меомадааст, мегуфтааст: эй сардор, имрӯз ман як бандаи мусалмонро чунон васвосе кардам, ки ҳатто дасти ба қатл зад, як бародари мусалмонша ба қатл расонид. Ин шайтон мегуфтааст: на он қадар бузургеро анҷом додӣ. Яъне аз кори ин, аз ин муроҷиат, аз ин хабарҳо ин сардор мегӯяд ҳеҷ гоҳ шод намешудааст, хурсандам намешудааст. Вақте мегӯяд як нафари дигар меомадааст аз фарзандҳои шайтон, мегуфтааст: ин сардор, имрӯз ман як ҷавонро чунон васвосе кардам, дар хонаи онҳо чунон ҷангеро мубтало кардам, ки вай мард оқибат зани худа талоқ дод. Мегӯяд ин сардор аз болои курсӣ мехестааст ва назди ин фарзанди худ меомадааст ва ин фарзанде ки ин гуна амалро анҷом додааст, вайро дар оғӯш мегирифтааст, мегуфтааст: хуш ба ҳоли ту, ки чунон як кори бузургеро анҷом додӣ. Дар ин амали ту арши парвардигор ҷунбид. Аз як талоқе ки ту дар хонаи ин мусалмон барпо кардӣ, арши парвардигорро ту дар ҷунбиш даровардӣ. Аз талоқ арши парвардигор меҷунбад. Худои меҳрубон аз ин талоқ бениҳоят нохушнуд мешудааст. Албатта сабаби ҳамаи талоқҳо мо шумо медонем, ки ҷанҷолҳост, баъзе нофаҳмиҳое ки дар хона пайдо мешавад, оқибатш талоқ аст. Лекин шумо фаромӯш накунед, шумо пайрави пайғамбари Худо ҳастед. Дар хонадони пайғамбари Худо ҳам ҷанҷол буд. Қиссаҳо аз ҳаёти пайғамбари Худо мегзарад, ки бори пайғамбари Худо бо ҳамроҳи Оиша чӣ ҷанҷоле карданд. Чунон ҷанҷоле шуданд, ки ҳатто ки пайғамбари Худо маҷбур шуданд, ки хусури худ, яъне ҳазрати Абубакрро барои маслиҳат додани духтар дар хонаи худ ҳозир кунад. Ва нафаре равон кард, ки Абубакрро ба назди ман даъват кунед. Вақте Абубакр омад, Оишаи Сиддиқа дар як гӯшаи хона нишаста, пайғамбари Худо дар як гӯшаи хона нишаста. Вақте Абубакр даромад ва назди инҳо ки нишаст, пайғамбар гуфт: эй Оиша, гуфт, оё суханро ту оғоз мекунӣ ё ман оғоз кунам? Оё шикояте ки дорем, оё ту оғоз мекунӣ ё ман оғоз кунам? Мегӯяд Оиша чунон ғазабнок буд, гуфт: бал такаллам анта ва ла тақул илла ҳаққа. ای محمد گفت تو آغاز کن، لیکن وقتی که صحبت میکنی، وقتی که سخن میگویی، گپی راست بگو. پیغمبر خدا آیا گپی ناحق میگفتند؟ سخن پیغمبر خدا همش چی در حالت حزن، چی در حالت غضب، در همه حالت پیغمبر خدا سخن حق میگفتند. لیکن چنان خشم عایشه را فرا گرفته بود که گفت ای محمد، گفت وقتی سخن بگویی سخن راست بگو. از این سخن ابوبکر صدیق چنان میگه غضبناک شدند، خسته عایشه صدیقه را زیر لط کوب قرار دادند. محمد غزالی در کتابش میگوید که حتی از بینی عایشه خون سر کرد و دویده میگه از پشت پیغمبر خدا میگوید آغوش کرد. پیغمبر خدا گفتند لم ندعوک لهذا یا ابوبکر ولا اردنا منک هذا. ای ابوبکر، من تو را برای این فریاد نکردم که بینی عایشه را خون آلود کنی. من از تو این را درخواست من این نبود، بلکه درخواست من این بود که تو به او یک مصلحت نیک دهی. در عائله پیغمبر خدا این گونه جنجال ها پیدا می شد. حتی چنان گاه‌ها میگد عایشه چنان غضبناک میشد که از غضب بسیار چی میگفت؟ ای محمد، تو گمان میکنی پیغمبر هستی؟ این گونه میگد صحبت ها از زبان عایشه صادر میشد. رسول اکرم میگوید اینی لاعرف غضبک من رضاک. ای عایشه، من میدانم که تو کدام وقت غضبناک هستی و کدام وقت خوشحال هستی. کیف تعرفوه؟ عایشه گفتم پیغمبر چگونه تو میشناسی؟ کدام وقت تو میدانی که من غضبناک هستم و کدام وقت از تو راضی هستم؟ پیغمبر گفتن که اذا رضیتی قلتی لا و اله محمد صلی الله علیه و سلم و اذا غضبتی قلت لا و اله ابراهیم علیه السلام. وقتی اگر گفت من غضب تو را از رضاگی تو با چنین تجربه فهمیدم، وقتی تو از من راضی باشی میگویی قسم به خدای محمد، یکی وقتی از من ناراضی باشی یا غضبناک باشی میگویی که قسم به خدای حضرت ابراهیم علیه السلام، نام مرا نمیگیری. از این حکایه ها چی معلوم می شود؟ معلوم می شود که در حیات پیغمبر خدا هم، در بین زنهای پیغمبر خدا هم گاه وقت نافهمی ها پیدا می شد، یعنی از جانب زنها پیدا می شد. پیغمبر خدا هیچ عیب نداشتند. من برای شما جمعه پیشین خبر دادم که پیغمبر گفته بودند فَإِنْ ذَهَبْتَ تُقِيمُهُ كَسَرْتَهُ وَإِنْ تَرَكْتَهُ لَمْ يَزَلْ أَعْوَجَ فَاسْتَوْصُوا بِالنِّسَاء. پیغمبر گفتند اینها از قبرغه چپ هستند، اینها از چنان اعضایی هستند که اگر شما خواهید که راست شوند میشکنند و راست نمیشوند، و اگر به حال خودشان گذارید همچنان کج میمانند. فاستوصوا بالنساء، با زنها معامله خوب کنید. یعنی پیغمبر از اصل اینها ما و شما را خبر داده ایستاده است. باز چگونه بالای اینها ما و شما، یعنی غضب ما و شما به اینها هیچ تأثیری ندارد. باید که ما و شما مدارا کنیم، زندگی کنیم. باید که ما و شما با طلاق راه ندهیم. طلاق کردن این نشانه دلیری شما نیست، نشانه پهلوانی شما نیست، نشانه ایمانداری شما نیست. باید که در این حالتها ما و شما باید که با صبر باشیم، صبر را پیشه خود کنیم. حضرت عمر چنان غضب داشتند، چنان مردی بودند که حتی که تمام زنهای مسلمان از عمر میترسید، تمام مردهای مسلمان از عرب میترسید، از عمر میترسید. وقتی میگوید در زمانهای همین حضرت عمر، وقتی که یک مرد از زن خود بسیار نالان بود، یعنی کدام زنی بود است که مرد بسیار دقت میداد است، غم میداد است، این مرد ناچار نزد حضرت عمر آمدند، خواستند که شکایت زن خود پیش عمر کنند تا که حضرت عمر یگان چاره بینند. وقتی میگوید این مرد به خانه حضرت عمر در آمدن، نگاه کردن که حضرت عمر بالای یک بالین، بالا یک کرپچه نشسته است و زن او با آواز بلند، با صدای بلند با عمر داد زده ایستاده است. و حضرت عمر سکوت، خاموشی را پیشه خود کرده است. وقتی این جوان میگوید حال حضرت عمر را دیدن، در حال پس گشتند، گفتند مادامی که حال خلیفه که چنان باشد، پس نزد او شکایت من چی در کار؟ وقتی میگوید پس گشتند، حضرت عمر میگوید این جوانم دیدن و فریاد زدن، گفتند نزد من بیا، حاجت داری؟ گفتند آن حاجتی که من داشتم، آن حالتی که بالای من بود، بالای شما هم همون حالت بوده است. از این خاطر یعنی من از شما دیگر هیچ حاجتی ندارم. و خواستند که از نزد حضرت عمر بیرون شوند. حضرت عمر چی گفتند؟ گفتند همین زنی میبینی که بالای من بلند آوازی دارد، همین زنی که بر سخن من گپگردانی دارد، این طباخة لطعامی، خبازة لخبزی، غسالة لثيابي، مرضعة لولدی و یسکن قلبی بسببها من الحرام. گفتن همین زن، گفتن خوراکپز من است، طباخة لطعامی. وقتی من بیرون میشوم پس میگردم میایم که خوراک تیار است. غسالة لثيابی، لباس های چرکین من انا همین زن میشود، تازه میکند. مرضعة لولدی، کودک های مرا نگاه و بین میکند، کودک های مرا شیر میدهد. و با سبب این زن قلب من از حرام تسکین مییابد. یعنی این زن سبب شده است من دیگر بر حرام راه نمیدهم، با راه حرام نمیروم. از این خاطر با یک زبانی که این دارد، با این من صبر میکنم. خدا گفته است ان الله مع الصابرین، من همراه صبر کننده ها هستم، انشاءالله من بالای این زن غالب میآیم. یعنی بین توصیه حضرت عمر این بود. یعنی حضرت عمر می توانستند که در حالتی که خلافت در دستش بود، پادشاه بودند، می توانستند که با سبب یک گپگردانی این زن در حال زن طلاق دهند. یکی طلاق ندادند، صبر کردند. قصه ای را برای شما چند جمعه پیش خبر داده بودم، یعنی مادامی باز موردش آمد، تکرارش باز ثواب است. گفته بودیم که یک مرد یک زنی خیلی بدی داشت. من این حکایه ها را برای آن میارم که برادرای عزیز در هر یک عادی ترین کارها شما به طلاق راه ندهید. یعنی در حال با راه طلاق از زنها جدا نشوید، زیرا باز فردا شما پشیمان میشوید، یا فردا شما مثل این ممکن که اگر زنی خوبم که دریاب کنید، گفتی خداوند در قرآن چی میگوید؟ و عاشرهن بالمعروف فإن کرهتموهن فعسى ان تکرهوا شیئا و یجعل الله فیه خیرا کثیرا. خدا میگوید شاید همین زنهایی که درشت زبان هستند، بد اخلاق هستند، شاید اینها برای شما فرزندهای خوب دهند، شاید از اینها شما فرزندهای سالم و صالح گیرید، و شاید اگر شما زنهای صاحب جمال بیارید، ممکن که مثل این میگه فرزندهای خوب برای شما ندهند. مردی بود میگوید یک زنی خیلی بدکردار داشت و بسیار عذاب میکشید. رفیقهای او از حالت این رفیقشان درکدار شدند و یک جای مصلحت کردند که بر او مصلحت میدهیم تا که این زن را طلاق دهد، زیرا حالش خیلی خراب شده است، چهرهش زرد شده است. نزد این رفیقشان آمدند و گفتند، ای رفیق، گفتند ما درکدار شدیم که تو زنی ناخوب داشتی، ناخوب داری و تو را پیوسته دقت میدهد، عذاب میدهد. چی خوب می شود که از این عذاب با راه طلاق از او خلاص شوی. این مرد چی گفت؟ این مرد مادامی که ایمان کامل داشت و مسلمان بود، گفت این فکر شما هم در خیال من بود، لیکن مرا دو کار نگذاشت که این زن را من طلاق دهم. اول حدیث پیغمبر خدا را خواند. کدام مردی که پیغمبر خدا گفتند صبر علی سوء خلق زوجته اعطاه الله من الاجر مثل ما اعطی ایوب علی بلائه. پیغمبر خدا گفتند کدام مردی که اگر بر آزار زنش صبر کننده است، خداوند بر او اجر حضرت ایوب را چگونه که در بیماری کشیده بود، در بلا کشیده بود، خداوند بر این مرد نصیب می‌گرداند. حضرت ایوب 8 سال، با بعض روایت 18 سال با پشت در بالای ریگ خواب کردند، بیماری کشیدند. انا همون اجر را پیغمبر خدا گفت بر مرد خدا نصیب میکند که بر فعل بدی زنش صبر کننده است. این مرد گفت من این حدیث پیغمبر خدا را وقتی که خواندم نخواستم که این زن را طلاق دهم، خواستم که با سبب صبری که من دارم خداوند اون اجر حضرت ایوب را در نامه اعمال من کتابت کند. و دوم سببی که مرا نگذاشت که این زن را طلاق دهم، اگر چه زنی بدفعل است، اگر چه زنی بد اخلاق است، بد گفتار است، این است که وقتی این را من طلاق دهم فردا یک مسلمان دیگر این را در نکاح درآورد و وی مسلمان هم در عذاب گرفتار شود. یعنی اینم یک غمخواری یک برادر مسلمان را نشان میدهد. یعنی وقتی که ما و شما همون زن طلاق میدهیم باید که در خیال خود گذرانیم که این به خانه پدر می رود، به خانه مادر می رود، این در نزد برادر، مادر و پدر دیگر قدر ندارد. امروز از حیاتی که در خاندان ما و شماست خودتان خلاصه کنید. وقتی که با 3 فرزند و 4 فرزند و یا شوهر وقتی طلاق میدهد، وای در کجا دیگر سرپناه مییابد؟ در کجا وای قدر قیمت مییابد؟ فرزندهای او همه بی تربیه میشوند. دیگر این مادر مجبور میشود که راه زنا را پیش گیرد و برای فرزندها یگان قوت، یگان نان، یگان آب پیدا کند. یعنی چی یک مصیبت در خاندان اون زن پیدا می شود؟ امروز یک خیلی همین عقیده نادرستی در خاندانهای مردها یا در عقیده مردها پیدا شده است که اگر مرد زن را طلاق دهد، یعنی بچه دار هیچ وقت هم دقت ندارد، باز زن دیگر مییابد، زن دیگر میگیرد. لیکن این بسیار عقیده غلط است. چگونه که همان زن در خانه خود بیقدر است یا چی قدر رنج عذاب میکشد، این مرد تصور کند که در هر یک رنج عذاب اون زن این مرد گناهگار است و در نزد خدا عاصی است. باید که هیچگاه شما با طلاق خود را از زنهای خود جدا نگردانید. یعنی وقتی که در خاندان شما اگر جنگ می شود، جنجال می شود، می توانید که شما یعنی با یک آدم های خیرتمند و آدم های با عقل مراجعت کنید تا که راه های خوبش را برای شما پیدا کنند، تا که شما در نزد خداوند گناهگار نشوید. یعنی این است در باب حقوق های زن بالای شوهرها. خدا خواسته باشد انشاءالله باز جمعه های آینده که سوال های خیلی زیاد نزد ما هست جواب میگردانیم و بعدنش انشاءالله از حقوق شوهرها بالای زنها که یعنی شوهرها چی حقوق دارند باز به سمع شما میرسانیم.